салом алейкум ба ҳама дӯстони канали мо. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки якта мигратсиони карта ёфтагием ба ном Ғоибназаров Фаромӯз ва ба ҳама таксистое ки граница мераванд меянд ҳамин бародармон Фаромӯз Ғоибназаров рӯзи 2 декабр граница гузаштагиай ба Троиц, границаи Троиц. Кадоме ки мешноса, кадоме медона, кадоме номери телефонша дора, илтимос ҳамин хабара расонем ба дигаро ки ҳамин мигратсиони карта ҳам бача насӯза омода бигирад. дар Самбой аст. ҳамин дари Самбой дуромадем, тарафи дасти росташ якта таксафон мондагиай гузошта сурата. ҳамин да ҳамуҷа мехостум монум бо ягон каси дига омада набараш. вақте ки омаден пурсем киам хеле ҳамин бача агар худаш биёя ҳамин мигратсиониро метиянша. бародарони азиз, дигаро ҳаракат накунем. бисёр одамо мешавад ки ина мегиранд бо бовай бародар мефурӯшанд. ба ҳамин хотир танҳо метавонем дар дасти худаш диҳем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки нафаре ки мешиносад ҳамин Ғоибназаров Фаромӯза марҳамат занг занем, пурсен, гап заненша ки дар салон Свия Самбой таги мост таган скиряда ҳамин мигратсиони карта итра ёфтагиам. як бародармон ёфтагиай студентай. И бародарам ба фикрам студентай нав граница рафтагиай. марҳамат бародаро ҳамин наворо пешкаши дигар бародаро кунем ки ҳамин ёфташ ба ҳамин бародар ёфта дода шавад. то бозӣ дӯстони азиз.